Я бародар я савол додай, ҳамин короче я духтар маъқул шидаги хонагиашона хонаи духтар рӯӣ кардаги буд ки хонагиёи духтар $10,000 гуфтианда хонагиёи $8,000 ёфта тонистам духтара надодиям ша. Серьезно? Ҷавоб. Ака амаки он духтари ту ягон ҷои тиллоӣ дорад ки ту ханархш кардаӣ? Бародар, наги, значит ту духтар ам хонагиёшон безора наё духтар ки дар гарданаш бирка задиан ки $10,000 мефурӯшемаш. Бара хутараш гап мара бигири ам 30 сум да дастат бигир, бара ягон клуб диро 20 сум бе ҳичи ройгон ягон духтара бигир, ҳам савоби худора мегирӣ, ҳам дар раҳи рост медурориш, ҳам қатиш зиндагӣ мекунӣ.